аз санаи 1 то 7 июл довталабон пурра имтиҳонҳои дохилшавиро ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касби ҷумҳурӣ месупоранд. дар ин бора Маҳмадали Раҳмонов, муовини директори Маркази Милли тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт, барои шаффоф гузаштани имтиҳонҳои дохилшавӣ ҳоло дар ҷумҳурӣ семинарҳои махсус барои кормандони муваққатии зинаи тренерон гузаронида шуда истодааст. ин гуна семинар дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд барои 12 нафар кормандони муваққатии зинаи тренерон гузаронида шуд. ҳадаф аз баргузории семинарҳои омӯзишӣ омода кардани тренерон барои таълим ва интихоби кормандони муваққатии марказҳои имтиҳонӣ аз ҷумла роҳбарон, ёвари роҳбарон, маъмурон ва маъмурони калон, инчунин ба қайдгирандагони марказҳои имтиҳонӣ аст. дар умум дар ҷумҳурӣ ба ин семинар 49 нафар тренерҳо ва 3000 нафар аъзо ҷалб гардиданд. имрӯз семинарҳои омӯзишӣ рӯзи 1-2 дар шаҳри Душанбе, рӯзҳои 2-3 дар шаҳри Хуҷанд ва рӯзҳои 3 ва 4 дар шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Бохтари вилояти Хатлон гузаронида мешавад. ва дар 4 минтақаи ин семинарҳо барои тренерон ва сипас дар 18 шаҳру ноҳияи дигар барои кормандони муваққатии идораи имтиҳонҳо гузаронида мешавад. семинари махсус 2 рӯз идома ёфта қоидаҳои нави имтиҳонсупорӣ барои иштирокчиён фаҳмонида мешавад. пас аз 2 рӯзи машғулиятҳо ба кормандони муваққатии зинаи тренерон дар асоси дарсҳои гузашта саволномаҳо пешниҳод мегардад. дониш ва маҳорати иштирокчиёни машғулиятҳо дар асоси талаботу принсипҳои муқарраршуда арзёбӣ гардида, дар умум 33 нафар аз манотиқи кишвар ба кори муваққатӣ ба марказ ҷалб карда мешаванд. намояндаи Маркази Милли тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар идомаи суҳбат аз рафти корҳои аз қайд гузаштани довталаб ҳарф зада гуфт, ки дар муддати 3 рӯз кабинети инфиродӣ барои ҳуҷҷатсупорандагон кушода мешавад. мавсуф истифодаи кабинети инфиродиро аз ҷониби довталабон на он қадар хуб арзёбӣ кард. гуфт, ки бештари довталабон аз кабинети инфиродӣ пас аз омадани ҷавобҳои имтиҳонот истифода мебаранд. Маҳмадали Раҳмонов, муовини директори Маркази Милли тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз шаффофияти ин марказ ҳарф зада гуфт, ки нафароне, ки аз кабинети инфиродӣ пурра истифода мебаранд, ҳеҷ кас фиреб дода наметавонад. ростӣ аз соли 2014 ин ҷониб масъалаи шаффофиятро мо таъкид карда ҳама сола дар ҳар як суҳбатҳомон, дар ҳар як вохӯриҳомон гуфта мегузарем, ки Маркази Милли тестӣ шаффофиятро пурра таъмин кардааст. афсус, ки то ҳол баъзе қалобҳое ҳастанд, ки баъзе довталабони сусирода, падару модарони сусиродаи довталабони моро чикор мекунанд, бо ваъдаҳои бардуру худ фиреб ва мақомотҳои қудратӣ ҳамасола ба он нафароне, ки ба чунин корҳо даст мезананд, нисбати онҳо чораҳои заруриро меандешанд ва довталабе, ки кабинети инфиродии худро истифода мебарад, чунин довталабонро касе фиреб дода наметавонад. чунки дар кабинети инфиродӣ тамоми маълумоти зарурӣ чӣ мешавад? ҷойгир карда мешавад. имтиҳонҳои иловагии эҷодӣ ва моҳорати махсус санаи 9 то 10 июл. давраи иловагии имтиҳонҳо танҳо дар марказҳои имтиҳони шаҳри Душанбе санаи 13 июл. эълони натиҷаи имтиҳонҳо санаи 19 июл. эълони натиҷаи озмуни тақсимот аз санаи 24 июл то 5 август идома меёбад. Маҳмадали Раҳмонов, муовини директори Маркази Милли тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар суҳбат гуфт, ки супоридани имтиҳон мисли қаблӣ буда фарқият дар ҷои нишаст дида мешавад. дар як синфхона 15 нафар барои супоридани имтиҳонҳои дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касби ҷумҳурӣ фаро гирифта мешавад. тарзи шинондани довталабон дар маркази имтиҳонӣ, дар синфхонаи имтиҳонӣ каме тағйирот мо ворид кардем, лекин дар дохили синфхонаи имтиҳонӣ шумораи довталабон ки 15 нафар буд, 15 нафар боқӣ мемонад, лекин тарзи шинондан каме фарқ мекунад. ин вобаста ба ҳолати ба миён омада. инҳо аллакай гурӯҳи кори кор карда истодааст. албатта дар баробари он ки довталабони мо бо он маводҳои зарурӣ ки вобаста ба вазъияти ба амал омада ва маркази имтиҳонӣ меояд, онҳо аз санҷиш мегузаранд, иҷозат дода мешавад ва дар баробари ин дар ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ маҳлулҳои безараргардонӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ марказ таъмин мекунад. ҳоло дар вилояти Сугд 24000 нафар довталабон ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касби ҷумҳурӣ ҳуҷҷат супориданд. аз ин миқдор 21000 нафар хатмкунандагони имсолаи муассисаҳои таълимӣ мебошанд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотии хабар.